сарсадо ҳаста ҳам хел гӯё шумо рафтем дар назди ҳами бигем ки военкомат сангчапа кардем ҳами чӣ асос дора бачаи шумо чӣ кор кард чӣ хел шуда хайнам бачаи мара айнам пеш магазин гирифтан 2 мошин дар як мошин 4 нафар дар як мошин дига 3 нафар гирифтан қапиданаш дистоша тов додан гуфтан ки ина ами одама тикиштай хайнам намиям бигам ки ина бачата аскар мебарем омад гирифтан бурданаш дар военкомат гуфтам ман метарсам тарсидам гуфтам тарсидам ашшайнам чира шикастам гирехтам ман гуфтам мара киштани мебаран ё ягон ҷо мебаранам мега он як командир буд не ягон пушоки чӣ дошт ами пушоки хонаги такси рах буд мега бонам бачора ма бинум ина якча мешиносам ки намо кияй ки нестай хай тердара шикастай буромай гирехтай ина ма бачам нам қагнокай шумо рафта будем военкомат рафта ма военкомат рафтам ки ягон ҳодиса ягон кора надидам айнам пеш военкомат гаштум омад дига ҳичи ягон кор надидам ӯ мега ки мо се дов поиска рӯи кардем воқеан поиска рӯи кард бача поиска ма дар ҳамин хонаи ма поискара надидам ман надидам поискара на модари ҳамун бачаи ма поискара надидам дар хона ман надидам поискара ки поиска оварда аки шумо мегӯем ки инаи масалан сарсадое ки задай гӯё сангшапака ё ҳамаш бухтонан туҳматан ҳамин хела ё туҳматан ман надидам бачаи ма ҳамун дурун ҳамин шара шикастай гирехта дига ман надидам сангшапакша бабун пеш дари военкомат рафтам гаштум кинест ҷаноби оли ҳар шав мега ки кинест аблава хонаи мо наомадан поиска надодан мо поиска медодан мо медонем ҳама фарзанд мекунад ки бара ватанда хизмат кунад ин қарзи ҳар яке ҳамон одамои отаим бача худиш як бача буд рафт хизмат кард омад ҳеҷ гап нашид шумо чиш мешед ман амаш мешам қатори чаш калонш кадам номтон ном амир олфта чӣ хел шида буди ҳодиса шумо ҳам дар қазия оли ба муроҷиат кардани шидагӣ буд мочаш номпазида буд каси телефонаш кард гирифтан бурданаш нами ягон 1 соат 1.5 соат пас попшӯша як гудаки мактаб гирифта овард гуфт ки нами попшӯи мансураи 2 мошин қапидан бурданаш ӯ гудак чӣ медона ӯ ки буд бурдакаш хестем давидем рафтем ки гуфтан аблавай гирифтан бурданаш ба ҳамҷара баъд еда бачакои гузар қатишиб дастаян гуфтаян ки як сурата мансура нишон додан худишни баъд омад саҳри бечора гирехт қапидем овардемаш омад сурат ҳафтак ама нишоным додан гуфтан нами одама киштай ҳам хелмаменда бача талди 94 ҳама метарса ӯ гудак аёл ӯ гап зан наметонад ӯ чӣ медонад мурға кишта наметонад тӯҳмат аз ба тӯҳмат ким чӣ коро буд мешавад мо ҳам хеле ҷаноби олӣ мехоҳем ки ҳамун одаме ки ба форма омай беформа омай ко аввал худша меомад шинос мекард фарзанди мо ай аскарӣ мегирехт ку ай қишлоқ мебиромад мерафт фарзанди мо дар қишлоқ буд ягон гап набуд каси телефон кард айнами даран бачаи раис ҷамоат буд бачаи вакил буд пандиш кардам ба нам болора бурданаш я мошина мега сарм хамсос ки эстардам ки ай банди дистам қапид гуфт ҷура нами одама та киштай биё берем ҷавоб мегӯй хай гудакай тарсидай ози бачара бурдан хизмат бурдан бачара хизмат бурдан вақте ки мо суд да додем милиса да додем чӣ кардем ҳозир ина гардондан қурбоншаҳид оварда истанаш военкомат дай чӣ чорае ки бибинад